ассалому алайкум тамошобинон ва ҳаводорони канали Libos TV. имрӯз дар бозори Корвонем ҳаштум дарвоза ки омадем, тарафи дасти чап мегардем. Дуюм қатор нами сари рада як дуюм сеюм одам дуюм қатор ҳаштум дарвоза дуюм қатор. Азиза апа чизои туркӣ дорад. ҳамин рақамҳои телефоне ки поини экранда мебинем, номбаи телефони Азиза апаи WhatsApp дорад, даставка дорад, чизош туркия. Бози дар бораи ҳамин мо шумо дар маълумот метем. Шумо метавонед ки омада харидорӣ кунед. Чӣ баки ё чизои туркия овардагиан. Пештар истен апа. Ино шифони тоза, фирма Ledian. Ино туркиян беҳад качествошон назан. Ҳози ҳаминора мо 1200 буд, ҳози 650 метем. Это со скидкаям. 1200 сомон буд, ҳози 1200 буд, ҳози 650. 650 скидка қатия. Скидка. Хотирасан мекунем ки дафтар чихол дорам, пахтан, апет ваи хушрон. чихол дора пахта. Шумо размер то чанд дадем? Ай ҳами 44 то 46 ҳаст. Ай 44 то 46 камтар баландтар гардонем ки бифаҳмам. Фирмашам фирменияй. Ай снимат мешава? Снимаешь я? Снимать мешавай, нехел. Их как вай мешава, да, ино? Фаҳмам. Ана иношам ҳастан, иноям духтаро ҳози ба нархи арзон, ба нархи вай метем. Иноям туркиян ремень доран, қати чихол, гирбишини тоза ҳам. Инора ба нархи хай амин 600 метем. Иноям 1200, иноям 600 кардем. Хай бо гап мезаним. Яъне ки ними нарх шумо ҳози метем. Ними нарх ҳамашро ҳози тахфӣ кардагем. хотиррасон мекунем ки чизое ки шумо дидестен новинкаан, ё понина нестан. Фақат арзон кардагиан, тамом. Бо ин ваё ҳастам. Ин номаш чия? Ина фирма Ledian, ино платьёи хушрван, вечерни платья. Вечерни? Иноям ҳози ҳамаш қати скидка, қати тахфӣ арзон карда метем. Иноям чихол доран айта. Чихол қатия, ҳа? Чихол қати. Нарх Ҳамаш бори Туркия. Ҳамаш бори Турция. Фирмои нас, фирмои қимат. Ана инам ҷавай штаст. Капала. Чигар нест, чигар нест. Инам гирбишин аст. Харидор Ина шумо. духтарои метавонанд ки ҳаҷ ё вайкан, духтарои ки сатрбандо барои хушрван. Это дагестанский фасон ам. Дагестанский? Да. Айтак чихол дорам. Да. Ёшам чихол қатия. Инам чихол қати. Фаҳмам. Дорам. Остинош чӣ қадар остинош? Остиношонам ин наметавад, айтак наметавад, ин хел чихол дорам, вай намешавад. Красивӣ чивитсан намешавад. Нархшон? Нархи ҳамин 650 метавад. 650. Баъд инами Dior ҳаст. Dior. Ино оригиналам. Фирма Ledi, инам фирмошон намзан. Инорам қати тугма, пешаш тугма, хеле рементик дорам. Камтарак мо ин айдо нишон метем, ё дарозан кадоме ки мехоҳа бо калтам кадашон метавонад. Поёншон парпарай турқати абшиват кадаги набине. Диор нархи Диор чанда? Инорам ба нархи ҳамин метем 650 ҳамаш тахфиям. Ремен дорад. Санги свароз қати абшиват кадаги то поёна остинош қати. Айна хитон бубинем. Ям 600 сомон, а? 600 сомон. Инам спортсила. Иноям беҳад вайшон назам, материалшон летни лиона. Летни лион материалш бадастаай. Летни лион на. Оригинал турки на Гуччи. На кадоме ки Гуччи ра мефураш маъқул шад. Замокшам шуда мешидааст. Айтаи чӣ надора? И просто худаш ятоқа. Хай нас. Я бантик дорад. То пояна ой меша замокш. То пояна не, то пояна ой намешда. Хай качество дигар чизай вообще вақте ки ай пеш мен шумо мебинед, метавонед ки биен ҳаштум дарвоза ки омаден дуюм рияд тарафи дасти дуюм рияд ки омаден тарафи дасти чап мегардем. ҳаштум дарвоза дуюм рияд тарафи дасти чап мегарден. ҳамиҷода шумо ҳами чизоро мебинед. Мегзарем ба дигарош. Ҳози мани хутомонам ҳастан, ино пахтан, хебешкан. Инорам беҳад вайшон наза, иноям арзон карда метем. Ино 850 буда, 450 метем. Ҳози 450 сом. Беҳад вайшон наза. Бо аз мана ино ҳастам. Иноям чиста Туркия. Чиста Туркия. Сифатои наза.
بعد کسی که میخواد سپورت استیل اینجا маечни ва ё ҳастанд ано катишки намекунанд беҳад майваишон тунуканд инам фирма Ladies ва ё нағзанд Firmayı Lady ya. İda toyston da pişiden meşe ya? бале ин тобистон ба меша ино халот мехе маечни ваян Маечни ha? Matera şarjı bulasın. Çize ki şumo yakın mebinen amcada kaç stvara mebinin. Baro ki çize ki apam savdo mekina. Fakat kaç stvayı balan toza Türkiye ya. тоза турки ма гарантия медиҳам ино ба ки сифатҳои беҳад наст сифатҳои аъло ҳастанд так мани куртои туркимон ҳаст куртои туркӣ касе ки ҳаҷ меравад ба ҳаҷ мераванд ино мана ихел куртаҳам баъд бо айтак бо айтак чихол дорам ино İşam çikolda dora ya. чихол дорам бале чихол дорам иноям ҳози мо бовар кунед 500 фурӯхтем ҳози 300 метем Nakşun 300 soman. 300 сомон. Peş 500 soman budas. Hozi 300 somada ay peş. Açtım darbuza diyem riyad. Tarafı dasti çap megardin. Apam şumura встречать мекунам. Метоне ки номрош да занг бизане шумора ай дарбоза встречать мекунам. бо ман як намуди дида куртамон ҳаст беҳад ваёшон зебост ҳамаш кори дастӣ аст ино Sangi кори Swarovski ҳа kati. сваровски кати қафош мехел иноем айтак чихол дорам ваёшон нағзам инорам 1000 будам ҳози 500 метем 1000 soman budan. Hozi narxi 500 soman qad шумо мети. бо гап мезанем бо хай ба нархи дастрас карда метем Фаҳмо. Бо чӣ дорем? Ба ё чӣ? Вай сафедо. Дига амурат нишон додед на? Абаяна. Иноям як абаян. Абая. Барои ҳаҷравӣ. Инорам ҳози арзон кардам. Инорам 600 будам, ҳози инорам ҳамин 350 метем. 800 будан ҳози 350. 350, бале. Представить кунед қариб якним баробар нарха арзон кардагиай. Азизи апара шумо метавонед ки дар WhatsApp бинависед. Бо суратошонам шумо да мепартоям клиентода. Дубайам, производство Дубайам. Второ. Иноям ҳастанд двойка ҳам. Двойка. Да, двойка. Ино метавонанд отдельно пушона мешавад. Бо мешавад. Нархи чанда? Инам ба 350 метем. 350 сомон. Бале, агни 650 будан инам. 650, 350 як баробар арзон кардагиай. Пахтанака, хлопкан, ино ваёшон нағзанд. Хлоп. Пахтаи тозаан ино ҳаво медаруда ино ба беҳад нағзанд сифаташон. Бо ҳастанд, ино ҳастанд, ино рангашон ҳар хела ҳастанд. И чанда нархошон чанда? Ино ба ҳамин нарх метем 350. 350 сом. 650 дан 350 метем бихтара. Размер метавонед ёфта бана? Размери чанд то чанда метавонед ёфта? Размери 46 то 58 ҳаст. 46 то 58. Яке ҳози имрӯз нишон додем. Бо насиб боша паго бо барои шуморо эфир кардан нишон медиҳем. Ояндаша барое ки видео дарози бад нашава, шумо хушрӯ истифода бурда битонед, нигаҳ карда битонед. Хай чхеле ки фурӯшанда худаш нахост ки мо нишон бидем, барои ҳам фақат нағз наомада бошам. Шумо метавонед ки ай пеш омада чӣ ки баъд суратошонам барои шумо тайёр мекунад, дар WhatsApp-тон мепартояд. Кадоми харидор боша, суратоша ба қадди дарозаш ҳамин фурӯшанда азизи апа шумода мепартояд. боқӣ сарбаланд обод бошем. Видеоҳои ояндаи моро тамошо кунед. Худоҳофиз.